бахшида ба ҷашни бонуфузи байналмилалии наврӯз дар деҳаи гачаки шаҳрисор мусобиқаи куштини миллӣ баргузор гардид. Мардум бо рӯҳи болида ва қабоҳи идона ин ҷашни аҷдодиро дар фазои соҳибистиқлолии кишвар бо шодию нишод таҷлил мекунанд. Чорабинии калони варзишӣ оид ба куштингирӣ ки яке аз суннатҳои ин ҷашни қадимаи мардуми тоҷик ба ҳисоб меравад, наврасону ҷавонон, калонсолон ва кулли мухлисони ин риштаи варзишро ба ҳам овард. аз солҳои пешина хеле фарқи зиёд дорад. фарқаш дар он аст ки ҳозир дар ҷумҳурии мо ҳеҷ набошад 4-5 ҳазор стадионҳои вай ҳаст, машқкунӣ барои стадионҳои варзишӣ. мардум ҳама фарзандо ба варзиш шуғул доранд. ина бинед ки дар худи ҳамин маърака намегунҷад паҳлавоно. пешам буд, пешам баъд набуд, не ки ҳозир ҳазор бошад ки 10 бароди пештара ҳозир паҳлавон бачаҳо бисёр. ин шаҳодат аз он медиҳад ки имрӯз ҷумҳурии мо тинҷ, обод, зебо шуда истодааст. албатта мо ҳамаш бояд фахр кунем, шукр кунем ки дар ҳамин хеле як фазои озоду зебо мо зиндагии нағз ба сар дорем. бо мақсади муттаҳид намудани дӯстӣ миёни наврасону ҷавонон, кумитаи тадорукот чорабинии мазкурро бо ширкати паҳлавонони номдор аз қабили Ҳақназар Назаров, Хуршед Маҷидов, Шариф Назириев, Абубакри Акобир, Коврон Карликов, Фирдавс Насимов ва паҳлавони Ӯзбекистон Муҳсин Ҳисомиддинов барпо намуд. масалан шумо инҷо мушоҳида кардед паҳлавонон гӯштингирияшон нисбат ба паҳлавонони замони шумо чӣ хел аст? аки бародар ҳозир сол ба сол тараққӣ кардаста ино зур барое ки пеш хеле паҳлавонон набуд, ҳай якта дута буд, не ки хеле паҳлавонон набуд. ҳозир зур ҳунар ва истеъдоди паҳлавонони кишвар дар ин мусобиқа шоистаи таҳсин буд. ҳар як паҳлавон бо мақсади касб намудани зинаҳои ифтихорӣ ба майдони диловарӣ ворид мегардид. дар мусобиқа 2 шоҳҷоиза автомошинаи сабукрав гузошта шуда буд. дар яке аз рақобатҳо барои дарёфти шоҳҷоиза Ҳақназар Назаров ва Комрон Карликов қувва озмуданд. дар ин майдондорӣ Ҳақназар Назаров бо иҷрои як усули хуби куштини миллӣ дастболо гардид. дар рақобати дигар барои бурди шоҳҷоиза Хуршед Маҷидов ва Шариф Назириев вориди майдон шуданд. пӯзмои ин варзишгарон тӯлонӣ идома карданд. ниҳоят Хуршед Маҷидов бо як партофи зебо ғалабаи худро таъмин сохт. дар ҷарони вохӯриҳо ғолибон бо мукофотҳои таъсиснамудаи кумитаи тадорукот қадрдонӣ гардиданд. баргузории дигар мусобиқаҳои куштини миллӣ ба ифтихори ҷашни байналмилалии Наврӯз дар минтақаҳои дигари мамлакат идома доранд.